ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоотии ахбор аст. Мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Савсан Ғайрузода. ба муносибати аз нав интихоб гардидан ба маснади олии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба унвони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сарони давлатҳо ва ҳукуматҳои кишварҳои хориҷӣ, роҳбарони созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ, инчунин ходимони намоёни давлативу ҷамъиятӣ номаҳои табрикотӣ ворид мегарданд. Президенти Венгрия Янош Адер дар номаи шодбошии худ ба унвони президенти Тоҷикистон чунин менигорад: муҳтарам ҷаноби президент, иҷозат фармоед ки аз номи шаҳрвандони Венгрия ва аз номи худам шуморо ба муносибати аз нав интихоб шуданатон табрик намоям. ҷумҳурии Тоҷикистони соҳибистиқлол дар таъмини амният ва суботи минтақаи Осиёи марказӣ нақши калидӣ мебозад. ба шумо итминон медиҳам ки Венгрия минбаъд низ ба рушди мунтазами муносибатҳои дуҷониба, инчунин таҳкими ҳамкории байни ду кишвари дӯст содиқ хоҳад монд. ҷаноби президент, ба шумо саломатии бардавом ва дар кори пурмасъулиятатон муваффақиятҳои беназир таманно дорам. дар табрику таҳнияти президенти Украина Владимир Зеленский чунин омадааст: ҷаноби олӣ, аз номи мардуми Украина ва шахсан аз номи худам шуморо ба муносибати аз нав интихоб шуданатон ба мақоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрик менамоям. ғалабаи шумо дар интихоботи кунунӣ далели боварии мардуми тоҷик ба шумо ва дастгирии васеъи роҳи интихобкардаи сиёсиву иҷтимоии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. бовар дорам ки бо саю талошҳои муштарак мо метавонем ҳамкории байни кишварҳоямонро ба сатҳи сифатан нав барорем ки ба манфиатҳои ҳарду кишвар созгор аст. аз ин фурсати хурсандибахш истифода бурда ба шумо, ҷаноби олӣ, сиҳатии комил ва дар фаъолияти пурмасъулиятатон минбаъд ҳам муваффақият ба мардуми дӯсти тоҷик бошад, сулҳ, ризоият ва шукуфоӣ орзумандам. дар табрикоту таҳнияти президенти ҷумҳурии федеративии Бразилия Ҷейр Мессиас Болсонаро чунин омадааст: ҷаноби олӣ, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, аз номи мардум ва ҳукумати Бразилия шуморо, ҷаноби олӣ, барои аз нав интихоб гардиданатон ба ҳайси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон табрику муборакбод менамоям. ба шумо ҷиҳати иҷрои ӯҳдадориятон дар марҳилаи нав муваффақияти комил таманно намуда, шуморо дар бораи қатъияти қарорам ҷиҳати идомаи ҳамкорӣ бо шумо, ҷаноби олӣ, баҳри таҳкими муколама ва ҳамкориҳо байни ҳарду кишварамон бовар мекунонам. лутфан, ҷаноби олӣ, эҳтироми олӣ ва хосаи маро пазируфта бошед. вуруди барқияҳои шодбошӣ ба унвони пешвои миллат идома дорад. бинандаҳои азиз, барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. нақши конститутсия ба сифати қонуни асосӣ дар бунёди давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон ба даст овардани ваҳдати миллӣ, пойдории сулҳу субот ва таъмини ҳифзи ҳуқуқи озодиҳои инсон басобузург аст. конститутсияи Тоҷикистон ҳамаи паҳлӯҳои ҳаёт ва фаъолияти инсон, сохторҳои давлатӣ ва ҷамъиятиро дар бар мегирад ва роҳи рушду пешрафти давлати тоҷиконро муайян мекунад. гузориши Абдулҳамиди Назир. ҷумҳурии Тоҷикистон бо ба даст овардани истиқлоли комили сиёсӣ роҳи давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягонаро пеш гирифт. бо мақсади дар арсаи ҷаҳонӣ ҳамчун давлати ҳуқуқбунёд ва демократӣ муаррифӣ гардидан, соли 1994 конститутсияи худро қабул намуд. қабули конститутсия яке аз дастовардҳои муҳими замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, сокинон ин санаи таърихиро чун дигар арзишҳои миллӣ ҳифз менамоянд. конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон эътибори олии ҳуқуқӣ дорад ва меъёрҳои он мустақиман амал менамоянд. давлат ва ҳамаи мақомоти он, шахсони мансабдор, шаҳрвандон ва иттиҳоди онҳо вазифа доранд ки конститутсия ва меъёрҳои онро риоя ва иҷро намоянд. дар конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон асосҳои сохтори конститутсионӣ, вазъи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ва тарзи ташкил ва фаъолияти мақомотҳои давлатӣ муқаррар карда шудааст.
واقعا کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان انعکاس کننده واقعیت دوران استقلال و آزادی مملکت، رشد دولت و پیشرفت ملت تمدنساز تاجیک به حساب می رود. با قبول این حجت سرنوشت‌ساز در کشور صلح و ثبات برقرار، حیات جامعه به مجرای آسایشته روانه کرده شده، امروز جمهوری تاجیکستان به پیشروی‌های نظررس نائل گردیده است. در ماده 5 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان آمده است که انسان حقوق و آزادی‌های آن ارزش عالی میباشند. حیات، تقدیر، ناموس و دیگر حقوق‌های فطری انسان دخل ناپذیرند. حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند را دولت اعتراف، رعایت و حفظ می‌نماید. یکی از مسائل اساسی که در کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان مورد تنظیم قرار گرفته است، این مسئله حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند میباشد. زیرا در ماده 5 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان پیش بینی می‌گردد که انسان حقوق و آزادی‌های او ارزش عالی دارند. با در نظر داشت این باب دوم کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان حقوق، آزادی و وظیفه‌های اساسی انسان و شهروند نام گرفته. در آن حقوق‌های اولین درجه انسان و شهروند به مثل حقوق‌های شخصی، سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی مستحکم کرده شدند. امروز شهروندان تاجیکستان حیات خود را به ارزش‌های عمومی بشری که همچون معیار حقوقی زندگی انسان قبول شدن تصور کردن نمی‌توانند. کنستیتوسیای تاجیکستان صاحب استقلال مناسبت‌های دولتداری و نظام حقوقی ما را تغییر داده، ارزش‌های عمومی بشری را با در نظر داشت خصوصیت‌های ملی کشور به حیات سیاسیمان وارد نمود. عبدالحمید نظیر، اهل دین کریم، اخبار. баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб рафта, барои ноил гаштан ба ин ҳадаф имрӯзҳо бунёди роҳ ва дигар инфрасохтори соҳа дар мамлакат бо суръат идома дорад. айни замон дар қитъаи Кулоб Шамсиддин Шоҳин ва қитъаи Шкеф Калаи Хумби роҳи автомобилгарди аҳамияти байналмилалӣ доштаи Душанбе, Кулоб, Хорух, Ағбаи Қулма корҳои сохтмонӣ навсозӣ ҷараён дошта, рӯз то рӯз кормандон ба муваффақиятҳои нав می‌گردند. سمندر اسکندرزاده گزارش می‌دهد. مسئولان مؤسسه دولتی مرکز تطبیق لایحه تجدید راه اتومبیلگرد دوشنبه چناق در یکجایگی با شریکان رشد تا امروز در قطعه کلاب شمسیدین شاهین نزدیک 7 کیلومتر و در قطعه شکیو قلعه خنب بیش از 1 کیلومتر قبط یکمی راه را اسفالت پوش کرده اند. جلب متخصصان ورزیده، استفاده تکنیک و مکانیزم معاصر راهسازی و فعالیت شبانه روزی با پیشرفت کارهای ساختمانی در این راه اهمیت بین‌المللی داشته زمینه گذاشته است. айни замон дар қитъаи Кулоб Шамсиддин Шоҳин ва қитъаи Шкеф Қалаи Хумби роҳи автомобилгарди аҳамияти байналмилалӣ доштаи Душанбе, Кулоб, Хорух, Ағбаи Кулма 568 нафар мутахассис бо истифода аз 211 техникаву механизми муосири роҳсозӣ дар 22 қитъа корҳои сохтмониро идома дода истоданд. аз шумораи умумии кормандон 482 нафарашро мутахассисони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. موافق لایحه قطعه کلاب شمسیدین شاهین با کاتگوریای سیومی راهسازی مطابق گردانیده شده پهنایی عمومی راه تا 17 متر را تشکیل می‌دهد. در قطعه کلاب شمسیدین شاهین ساختمان 3 پل، 38 عدد قبور آبگذر، چراغانکنی، سفالک پوش نمودن منطقه‌های اهالی نشین، تعمیر و کوچانیدن خط برق، گاز، علاقه و دیگر اینفراساختوری ضروری در نظر داشته شده است. جریان کارهای ساختمانی در این قطعه ماه ایونی سال 2019 آغاز گردیده بود. در این حال در کیلومتر هفتمی راهی کلاب شمسیدین شاهین قرار داریم. در اینجا کارهای آباندن لطاف‌های سیلگذر با سرعت بلند دوام دارد. کار در دو بخش انجام داده شده ایستاده است و ما حرکت می‌کنیم که آن کارهایی که موافق نقشه برای ما پیشکش کرده شد سری وقت حل خود را یابد. در قطعه شکیو قلعه خون باشد موافق لایحه ساختمانی 2 پل، 61 قبور آبگذر، روشننمایی و سفالک پوش کردن منطقه‌های اهالی نشین به نقشه گرفته شده است. رفتی کارهای ساختمان و نوسازی در این قطعه ماه می سال 2019 آغاز گردیده موافق لایحه قطعه شکیو قلعه خنب با کاتگوریای سیومی راهسازی مطابق گردانیده شده پهنایی عمومی راه تا 12 متر را تشکیل می‌دهد.
ҳамчунин дар қитъаи шкев қалъаи хумб бунёди як нақб бо дарозии беш аз 300 метр ба нақша гирифта шудааст ки айни замон корҳои сохтмони нақб оғоз шудааст. дарозии умумии лоиҳаи сохтмон ва навсозии қитъаи Кулоб Шамсиддин Шоҳин ва қитъаи шкев қалъаи хумби роҳи автомобилгарди аҳамияти байналмилалӣ доштаи Душанбе Кулоб Хоруғ Ағбаи Кулма наздики 58 километрро ташкил медиҳад. аз тарафи машваратчиён тамоми корҳое ки иҷро мешавад омада сари вақт дида санҷида ва танҳо дар вақте ба меъёрҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ буданд мо иҷозат метиҳем барои корҳои ояндаро давом додан аз тарафи қудратчӣ бо мақсади таъмини мунтазами ҳаракати нақлиёт ва фароҳамсозии имкони созгор барои ҳамлу нақл роҳи автомобилгарди аҳамияти байналмилалӣ доштаи Душанбе Кулоб Хоруғ Ағбаи Кулма бо саҳми ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо шарикони рушд марҳила ба марҳила таъмиру навсозӣ карда мешавад. қитъаи Кулоб Шамсиддин Шоҳин ва қитъаи шкев қалъаи хумб низ дар идомаи ҳамин ташаббус бунёд мегардад. мо дар якҷоягӣ бо мутахассисони тоҷик дар сохтмон ва навсозии роҳи қитъаи шкев қалъаи хумб машғул ҳастем. тавре мушоҳида мешавад мо тавонистем дар як муддати кӯтоҳ ба пешравиҳои зиёд ноил гардем. касе боварӣ надошт ки мо дар як муддати кӯтоҳ корҳои сохтмониро то ин сатҳ иҷро мекунем. ҳама ин натиҷаи меҳнатҳои шабонарӯзӣ аст. мо итминон дорем ки иншоотро дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланд сохта ба истифода медиҳем. истифодаи техникаи муосири соҳавӣ, дарки масъулият ва ба таври густурда фаъолият намудан ба хотири он амалӣ карда шудааст ки қитъаи шкев қалъаи хумби роҳи автомобилгарди аҳамияти байналмилалӣ доштаи Душанбе Кулоб Хоруғ Ағбаи Кулма дар муҳлатҳои муайяншуда бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосири роҳсозӣ сохта ба истифода дода шавад. навсозии қитъаҳои алоҳидаи роҳи мошингарди Душанбе-Чаноқ бо суръат идома дорад. давоми соли равон кормандони филиали ширкати саҳомии Innovated Road Solutions Ltd дар Ҷумҳурияи Тоҷикистон дар ин масир бо истифода аз техникаю механизмҳои замонавӣ беш аз 50 километрро пурра навсозӣ намуданд. айни замон асфалтпӯшкунии роҳ дар минтақаҳои Варзоб, Зарафшон ва Суғд ҷараён дорад. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. бо мусоид омадани обу ҳаво дар ин фасли сол таъмири ҷорӣ ва пурраи қитъаҳои алоҳидаи роҳи Душанбе-Чаноқ идома дорад. айни замон коргарону мутахассисони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифода аз техника ва механизмҳои замонавӣ ба асфалткунии қисматҳои харобгардидаи роҳи мошингарди Душанбе-Чаноқ машғуланд. имрӯзҳо корҳои таъмирӣ хусусан асфалтпӯш кардани роҳ дар минтақаҳои Варзоб, Зарафшон ва Суғд вусъат пайдо мекунад. таъкид гардид ки офатҳои табиии давраи зимистон ва оғози фасли баҳор аз ҷумла фаромадани тарма ва боришоти аз меъёр зиёди барфу борон қитъаҳои алоҳидаи роҳи мазкурро хароб намуд ва бо мақсади саривақт бартараф намудани ҳолати пешомада филиали ширкат тадбирҳои зарурии марбут ба таъмиру навсозиро амалӣ менамояд. мутахассисони намояндагии филиали ширкат дар минтақаи Варзоб корҳои таъмирӣ хусусан асфалтпӯшкунии роҳро марҳила ба марҳила ба анҷом мерасонанд. дар мавсими имсола дар ин минтақа 15 километр пурра навсозӣ ва 15 километри дигар таъмирӣ ҷорӣ карда шуд. дар минтақаи Зарафшон ва Суғд низ таъмиру навсозии роҳ бо сатҳу сифати баланд идома дорад. коргарони намояндагиҳои филиали ширкат дар минтақаи Зарафшон ва Суғд бештар аз 30 километри роҳро пурра асфалтпӯш намудаанд. табиист ки корҳои ба таъмиру таҷдид рабт дошта дар раванди нигаҳдории роҳ падидаи маъмул ба ҳисоб рафта хароҷоти зиёди маблағ ва сарфи нерӯи зеҳниву ҷисмонии кормандонро тақозо дорад. масъулони ширкат мегӯянд нигаҳдории роҳ аз лиҳози моҳият аз бунёди он камтар набуда техникаву таҷҳизоти замонавӣ ва мутахассисони болаёқатро тақозо менамояд. ин масъала зери назорати доимии роҳбарияти филиали ширкат қарор дошта дар сурати ба вуҷуд омадани вайроншавии кӯчактарин дар масири роҳ пайи рафъи он чораҳои бетаъхир андешида мешавад. барои вусъат
рағбат бахшидани корҳои таъмиру навсозии роҳи Душанбе Чаноқ ҳоло дар минтақаҳои Барзоб, Суғд ва Зарафшон се корхонаи истеҳсоли асфалти марбут ба филиали ширкат ки иқтидори истеҳсолии ҳар кадомаш 70 тонна асфалт дар як соат аст, фаъолият доранд. тибқи маълумоти масъулони филиали ширкат ҳамарӯза дар таъмиру таҷдиди роҳ зиёда аз 1000 тонна асфалт истифода карда мешавад. Гуфтанд ба маврид аст ки роҳи Душанбе Чаноқ аз минтақаи релефаш душвори кӯҳистон гузашта дар муқоиса бо дигар роҳҳои кишвар аз офатҳои табиӣ аз ҷумла тармафароӣ, лағжиши кӯҳпора, сангфароӣ ва омадани сел зиёдтар осебпазир аст. фаъолияти пурмаҳсули кормандони филиали ин ширкат шароит фароҳам овардааст ки хатарҳое ки пештар ронандагону мусофирон ба он мувоҷеҳ буданд бартараф шуда аҳолӣ тамоми фасли сол аз роҳи автомобилгарди ба меъёрҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ бархурдоранд. идомаи ахбор. дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ҷамъоварии ҳосили зироатҳои кишти такрорӣ идома дорад. кишоварзони ноҳия ният доранд ки аз майдони 770 гектар кишти шолӣ зиёда аз 4000 тонна ҳосил ҷамъоварӣ намоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ҷамъоварии ҳосили зироатҳои кишти такрорӣ идома дорад. соли равон кишоварзон барои пурсамар истифода бурдани ҳар як қида замини корами обӣ ва зиёд намудани истеҳсоли маҳсулот мувофиқи дорнамо дар майдони 8150 гектар кишти такрорӣ гузаронидаанд ки он нисбат ба соли гузашта 2150 гектар зиёд мебошад. дар хоҷагиҳои ноҳия имсол ба сифати кишти такрорӣ дар баробари ҷувори маккаи дон ва зироати ғалалубёгӣ майдони кишти шолӣ низ ба 770 гектар расонида шудааст. мувофиқи дурнамо мо бояд ки аз майдони 770 гектари кишти такрорӣ ва 15 гектари кишти асосӣ ба миқдори 3570 тонна шолӣ истеҳсол намоем ки аз рӯи нишондиҳандҳое ки мо муайян намудани ҳосили биологии шолиро гузарондем, истеҳсоли шолӣ аз 4500 тонна зиёд мешавад. кишти шолӣ асосан дар ҷамъияти деҳоти меҳнатободи ноҳия гузаронида мешавад. имсол хоҷагиҳои деҳоти мазкур майдони кишти такрории шолиро нисбат ба соли гузашта қариб 140 гектар зиёд намуданд. хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти меҳнатобод имсол дар кишти такрорӣ дар майдони 635 гектар кишти шолӣ гузаронидаанд. ҳосилнокии шолӣ аз ҳар гектар қариб 55-60 сенеро ташкил медиҳад. имрӯзҳо дар хоҷагиҳои ноҳия дар баробари ҷамъоварии ҳосили зироатҳои кишти такрорӣ ҳамзамон бо риояи тадбирҳои агротехникӣ кишти тирамоҳӣ, ғалла, пиёз ва дигар номгӯи маҳсулоти кишоварзӣ низ бо вусъат идома дорад. дар ҷамъияти деҳоти панҷрӯз мувофиқи кишти дурнамои зироатҳои тирамоҳӣ дар майдони 430 гектар кишти ғалладонагӣ аз он ҷумла гандум, дар майдони 12 гектар замин кишти ҷав, дар майдони 20 гектар кишти барвақтинаи пиёз бояд корида шавад. ҳоло бошад дар заминҳои хоҷагии деҳқонӣ кишти гандум сар шида ба миқдори қариб 20 гектар замин киш карда шуда, пиёзкорон бошад дар майдони 12 гектар замин пиёзи барвақтинаро корида бо оби полезӣ таъмин карда шуда истодааст. кишоварзони ноҳия иқдом гирифтанд ки ҳосили ба дастомадаи зироатҳои кишти такрорӣ ҳарчи зудтар ва беталаф ҷамъоварӣ карда дурнамои кишти тирамоҳиро бошад дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия дар муҳлатҳои хуби агротехникӣ ба анҷом расонанд. дар ноҳияи Қубодиён аз ҷониби ҷамъияти матлубот ва соҳибкорону кишоварзон барои таъмини фаровонии бозор маҳсулоти ғизоӣ ва маводи суғд захира карда шудааст ва дар фасли зимистон бо нархи дастрас ба сокинон пешниҳод карда мешавад. гузориши Таваралии соҳибназар дар ин хусус. баъри фаъолияти мунтазам ва самарабахши соҳаҳои хоҷагии халқ ва таъмини сокинон бо маводи лозима дар давраи тирамоҳу зимистон, дар давраи омодагиҳо ба ин мавсим аз ҷониби ҷамъияти матлуботи ноҳияи Қубодиён тибқи нақша маводҳои хӯрока ва суғд захира карда шудааст. дар ин самт масъулини соҳа дар ҳамкорӣ бо соҳибкорон ва хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия дар ҳамин шабу рӯз фаровонии бозорро бо маҳсулоти аввалияи ғизоӣ ба монанди орду равған, картошкаву пиёз, шакар, биринҷ ва дигар номгӯи маҳсулот таъмин намуда, ҳамзамон ба миқдори лозима дар амборҳо захира намудаанд. 6 амбори захираи маҳсулоти кишоварзӣ дар ҷамъияти матлуботи ноҳияи Қубодиён вуҷуд дорад. назар ба порсол имсол мо захираро 1.5 баробар зиёд карда истодем. тавре масъулон иброз доштанд имсол бо назардошти фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ айни замон дар бозору дигар нуқтаҳои фурӯши анвои ғизоӣ дар ноҳияи Қубодиён ба миқдори кофӣ ҳама гуна маҳсулот бо нархҳои дастрас ба сокинон пешниҳод карда шудааст. вақти ҳосилқандории ҳастаи моҳи тирамоҳ дар бозор картошка пиёз тамоман ба нархи арзон фурӯхта шуда истодааст
برای بازار ارزان کردن برای خلق دسترس کردن. طبق نقشه چورابینی‌های آمادگی به دوره تیرما و زمستان در 6 انبار جمعیت مطلوبات ناحیه قبادیان و دیگر نقطه‌های ذخیره محصولات تنها آرد نسبت به سال گذشته 1.5 مرتبه زیاد ذخیره کرده شده است که امروزها از آن ساکنان به ممانعت دسترس نموده ایستادند. مسئولان ساحه با باوری ابراز می‌نمایند که امسال طلبات ساکنان را با مواد غذایی به پررگی تامین می‌نمایند. ساکنان ناحیه قبادیان که اساساً در ساحه کشاورزی کار و فعالیت می‌نمایند، امسال در استحصال محصولات غذایی نتیجه‌های بلند مهنتی را صاحب گردیده در تامین طلبات بازار استعمالی حصه مناسب دارند. امروزها نیز جمع‌آوری یک چند نامگوی محصولات در خواجگی‌های دهقانی ناحیه ادامه داشته به بازار پیشنهاد می‌گردد. تورعلی صاحب نظر، پرویز سفر از ناحیه قبادیان برای برنامه اخبار. барномаро идома медиҳем. корхонаву ташкилот ва муассисаҳои таълимии ноҳияи абдурахмони ҷомӣ барои бемушкил гузарондани фасли зимистон ҳамаҷониба омодагӣ гирифтаанд. дар ҳамаи муассисаҳои таълимии ноҳия ба қадри зарурӣ ангишт ва дигар навъи сӯзишворӣ захира карда шудааст. гузориши ҳамкоронамон. ташкилоту идора ва муассисаҳои гуногуни таълиму тандурустии шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ба мавсими навбатии зимистонгузаронӣ ҳамаҷониба омодагӣ мегиранд. дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ қабл аз ҳама ба самти мактабу маориф ва иншоати бахши тиб таваҷҷӯҳ карда ҳама таълимгоҳҳои ноҳияро бо ангишти сифатнок таъмин намуданд. омодагӣ барои зимистонгузаронии солҳои 2020-21 хуб ба роҳ монда шудааст. аз он ҷумла шишабандӣ дар муассиса тамоми همون تریزه هایی که شیشه های وی کارنشویم شده بود و شکستگی بود ما از نو برقرار کردیم. جهت هیزم علاقه ما ذخیره برای گذراندن زمستان تیار نمودیم. طور اطلاع دادن دستگاه های گرمیدهنده برقی و دیگر مواد ضروری سوخت تامین کردند. مؤسسه ما برای زمستان گذرانی تمام چاره ها را اندیشیده استاده است و آماده است. تمام ذخیره های انگشت هیزم تامین هستند و مؤسسه برای زمستان گذرانی پورا آماده می باشد. бинандаҳои азизу гиромӣ, шуморо бо дигар хабару гузоришҳо ҳамкоронамон дар нашрҳои минбаъда ошно месозанд. хайр, саломат бошед.